ассалому алайкум тамошобинони азиз, ҳаматонда шом бахайр. охирон видеои ман аз шаҳри Тюмен, айнами хонаҳо. Ма имрӯз мехоҳам ки қадри шумо камтар суҳбат кунам дар бораи конференсияи рафтагим, дар бораи бизнесам, дар бораи корум, дар бораи сафарам. Ба аввалаш якҷоя даст ба дуо мебардорем ки худованд тамоми ҷаҳона тинҷиву оромӣ бигардона. Ба ҳама он шахсоне ки наздикои худшона ай даст додан ҳамдардӣ баён мекунем. Намедонам забони моро мефаҳманд намефаҳманд. Худованд ҳар куҷое ки ҳастан нигаҳбоншон боша. Ирам бо як мегем ки неъмати аллоҳай. Худованд ҳар каса ба ин рӯзҳо намерасона ки ҳамаи воша ҳеҷ дестиян. Худованд сабру тоқата насибшон бигардона. Худованд ҳамаи мову шуморо дар паноҳи исматиш нигаҳбон боша. Зиндаҳошона дар паноҳи худаш нигаҳбон боша. Амин. Аллоҳу акбар. тамошобинони азиз, ма аз шаҳри Тюмен кӯчидестам. хонаҳома фурӯхтам, хонаҳои нав гирифтам. куҷо мерам? Шаҳри Новосибирск мерам. тамошобинони азиз, ай уҷа ма уже аз сехонагаи фасон, ай домои кирпични нав харидорӣ кардам. иншоаллоҳ видеообзор ай хонаҳои нав мешава обязательно барои подписчикон. ва ҳар як видеое ки ман мекунам, ҳар боре ки ман ба кор даъват мекунам, обязательно номерои ман ҳамавақт дар экран ҳастай. барои ҳамин қад сайда номерота ай куҷо биёвем меган, обязательно номерои ман ҳамавақт дар ҳамин рӯи видео ҳаст. ҳар як видеое мекунам дар рӯи видео ҳаст. ва каме мехоҳам имрӯз дар бораи бизнеси компанияи Faberlic барои шахсоне ки бо намедонанд камтар маълумоти пурра тим. шахсоне ки нав кор дуромадагиам бо як галат чизҳоро ай видеои ман ёд мегиранд. компанияи Faberlic дар момент яке аз компанияҳои пешрафтатарини ҷаҳон ба ҳисоб мерава. уже дар ҷаҳон намедонед ба ҳисоб мерава. дар компанияи Faberlic як гала званяҳай ай званяи директорӣ, ай консултант сар мешавад. старший консултант, лидер, старший лидер, вице-директор, старший вице-директор, директор. Баъди директори старший директор, серебряный директор, золотой директор, так рубиновый директор, бриллиантный директор, элитный директор, национальный директор, старший национальный директор, международный директор, старший международный директор, партнер. Анами партнери компания. Ма 17 звания гирифтагим, 17 зиндаи компанияи Faberlic бромадагим. дар момент званяи партнерӣ да қарор дорам. дар ана ҳамин вес ҷаҳоне ки компанияи Faberlic бо Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон, Турсия, Ҳиндустон қатъи шартнома баста накард. дар уҷа кор сар мешава. ана бо куҷо? так Беларусия, Азарбайҷон, бо як гала шаҳрон. хулоса ҳамаи ва дар ёди ман нест. ҳамкорӣ дора. беҳад бигем давлатҳои зиёд қатъи ҳамкорӣ дора. бо чӣ гуфтанӣ будам? ана михел хулоса да ана ҳамин қадар давлатҳое ки ҳамкорӣ дора. сета партнёрай дар компанияи Faberlic. дар момент ду партнёрай, сеюмаш открытие ҳоли закритӣ кардагӣ нестай. якумаш якта зани русай, ай ҳамин шаҳри Россия. дуюм партнёри компания дар ана ҳамин 26 соли таърихӣ маям. конечно шахсе ки пешай ма як бор партнёрай озидай момент дар компанияи Faberlic партнёрай, ӯ ойликаш 2 миллионай. барои чи 2 миллионай? барое ки ӯ 11 сол шид дар компанияи Faberlic кор мекунад. ама 2.5 сол шид ки кор мекунам. дар муҳлати 2.5 соли, дар 1.5 соли корим ма аллакай звания партнёриро гирифтам, маҳкамаш кардам. ҳар як звания этапҳои худша дора. бо дар рақамҳо бинависен, дар WhatsApp-и ма илтимос занг назанен, бинависен, барои ки ма ҷону дилам қатъи мехоҳам қатъи ҳамаи шумо суҳбат кунам. тамошобинони азиз, ма беҳад ами чақчақа худам дӯст медорам. лекин вақте ки шумо занг мезанед, иш занг мезана, баш занг мезана, ма ҷавоб доданда вообще успеҳ намекунам. смс-ҳо ба ҳамин хел мемонанд. барои ҳамин қад хубтараш тариқа галасавой общаться мекунем. ами галасавоям ягон ай гавзани ягон вай надора, фарқият надора. галасавой қатъи гав мезанем, ма гӯш мекунем, шумо маро гӯш мекунед. ва вақте ки шумо галасавои маро гӯш кардестем, бо як каси дига да ма ҷавоб метим. анами хел кор мекунем.
خلاصه من وقتی که در این کمپانی اومدم همه شما شاهیدین که من در جنگل زندگی میکردم در هیچ که نمیدونست فاطمه برام من ویدیو کردستم با میویی در جنگل زندگی میکردم مرا هیچ که نمیشنو همسایه‌های من مرا نمیدونستن که من در کمپانی فبرلی کار میکردم من داشت وایودم نمیگفتم همش طریق تلفن 3 کودک مایده داشتم 90 بزرگ گوسپند داشتم ایوده همش هم میبرامدم با کار میکردم سامی главный مقصد داشته باشی کارا پیش بردن میتونی در کمپانی فبرلی مقصد میگذاری بعد تنها به پیش حرکت میکنی وای فلانچه ایخه گفت همسایم ایخه گفت دوگانم ایخه گفت با فکر یگان کسی دیگر شما زندگیتون پیش نبرین هر یک کس فکر عقیده خودش در زندگی داره با فکر عقیده خودش کار میکنه و مینویسن در واتساپ ما سایده تو بهترین زنه که تو زوری تو مادر بهترینی ایوده گودکات برومدی ملادس نکم کامنتاریا میلیون تا کامنتاریا خیلیه شما را همتون زورین همتون قدمی که فرزند به دنیا میاره مادر بهترینه برای که بجان دیلش او فرزند دوست میداره نگاه میکنه ای همه چی محافظت میکنه برای همیقه ای من هیچی کمی ندارین سایده من صاحبی همه چی شدن میخوام لیکن من این کار برای من نیست من خونه برامدن نمیتونم دوگانه ندارم خش تبارم در دوره من در شهری هستم هیچ کار نمیشناسم شوی من خونه مرا بیرون برامدن نمیمونم با هیچ خیلی میشوه کار کمانده نسازی پول کار کده میتونی با این خیلی گم میزنن من خودم باوری ندارم همه این گپا را یک طرف بمونه سامی главный بختان باوری کنه در واتساپ من بنویسه راهی بیزنس به پول نشان میسیم پول در کار نیست راز زکات کردن در کار نیست یگم چی در کار نیست تا شما کار یاد نگیرین کار سر نکنین بعد کمپانیا ها به حد بسیار نمی کمپانیا های مقصد که امی اینترنتیان به نهایت بسیارن همشون راهی خودش داره یگم جدا شما پراست رفته هیچ چیز کس نکردی پول کار نمیکنی خیلی گپ در یگم جا نیست تماشا بینا در کجایی که آدم رفت همونجا پراویلا داره ایری پراویلا همونجا کار میکنی پراویلا کمپانیای فبرلیک کماند ساختن خودت خریداری کمپانی میشی فقط چیزای در کاری خریداری میکنی شما دیدیسه میگم بگم که سپچکای طلا و براسلت میلیون و بریلیانت خریداری نمیکنم همون یا شامپو یا صابون یا پراشوب هر ماه همین چیزای در کاری من همین چیزا را شما اگر 100 سال ای مغازین خریداری کنید هیچ کس شما دا اولیک نمیتیه ای کمپانی فبرلیک خریداری میکنین با کلینتوش زیاد میکنین کمانده میسازین همه ای آسانه راهش ما شما دا میاموزونم ما شما دا میاموزونم در واتساپم در گروپای ابوچینیم هر روز یمن میلیون تا ابوچینی برای شما به پول رایگون ای شما فقط گوش کردن طاقت کردن صبر کردن کار کردن سرازو اینجا پول کار نمیکنید در لوبای جرم شما بره همین اینترنت مغازین کجایی که رفتین شما سرازو پول کار نمیکنین اول شما میفهمین که شما کجا کار در اومدین کار یاد میگیرین راه بیزنس یاد میگیرین بعد شما عقلاتون کار میفهمین که در اینجا چی کار کردن در کار چی خیل کردن در کار این پاکتی که در پیش این همه من کچو روی کردم موشه همه این پاکت را من روی نکردم یه را من با دست میبرم که من ترسیدم که یکی درخت نشکنن نمونن یگون بالو نشون یا با جان دیل برای من برابرن من در کمپانی فبرلیک خیلی گفتم که 13 تا زوانیا دارم 13 تا لیسنسش برومده دیم من شما دوزی ایاگلا نشان میتیم همشه شما در نشان میتیم یکم پولی که من ای کمپانی فبرلیک تماشا بینانی عزیز مهربانی من گرفتگیم این خطا نکنم هر یک زوانیا بونوسی خودش داره هر یک زوانیا 55,000 نبود ما انا ای کپل گرفتگیم اینجا 82,500 روبلای من پا 20 را مستارت دیرکتر شدم این ویدیو که سینما های چکو چپانه نشون دادسته даже ایخلام رستانه نمیشون ایخلام رستانه نمیشون وقتی که شما دیرکتر میشین автоматически شما در غیر ای اولیک هاتون دیرکتروی ما هر خیل میگیرن 20,000 25,000 30,000 این بگم که یکم قدم شما در کمپانی فبرلیک 55,000 گرفتم وقتی که زوانیا ما محکم کردم 82,500 گرفتم در اینجا ستارش دیرکتری را میدرویه ستارش دیرکتری را محکم کردم بعضی این تماشابینان عزیز
بعد старший директори, серебряный директори, куҷо шуди чи какой ма ина серебряный директори 110,000 гирифтам. 110,000 гирифтам. баъди 110,000 ма званяи золатой директориро маҳкам кардам. 165,000 ин хайр аз ойликҳо. ҳоло мегӯянд ки баъло дар компанияи Фаберлик месӯза, дар фалон ҷои дига намесӯза. Инам хеле гап беҳад бисёр мегӯям, ман давлениём бовар кунед мехеза. охир чихе баъло месӯза, иқа пуло ай киҷоҳанд? то имрӯза тамоми ҳаёти зиндагии ман айми пули компанияи Фаберлик ай. иқа пуло ай киҷоҳанд? аввалаш Аллоҳи меҳрубони ма, дуюмаш ман меҳнат карда кор кардисам, айрӯи баъло мо ойлик мегирем, ранги хол мешава ба тоҷикӣ. харидорӣ мекунӣ, компанияро зиёд мекунӣ, денежни вознаграждения мегӯянд. падарка пулӣ, мукофот пулӣ метиҳанд барои меҳнати кардагии ту, ай компанияи Фаберлик. Так, 165,000 гирифтам. баъди ин рубинови директори чекам куҷо шид. баъди ин ман рубина закрит кардам. баъди золатой, серебро, хулоса вот рубинови директориро ман маҳкам кардам. 220,000 ин хайр аз ойликҳо. ман иҷа 80,000 плюс и бо 80-90,000 пул мегирифтам. 220,000. баъди и бриллиантни директориро маҳкам кардам. 330,000 ин хайр аз ойликҳо. баъди ин ма элитни директориро маҳкам кардам. ина 500,000 гирифтам. 500,000 гирифтам. ҳамаи изванёро ма 1 сол намаҳкам кардагӣ будам. ана иш национальный директор уже 1 миллион додан ман. 1 миллион бо ойликам додан. бо қати ҳар яктаи и значок додан. значоком дастум камай. ҳар якта значоки тилло додан. ҳар якташ бриллиант дорад. баъди ин тамошобинони азизу меҳрубони ман 1 солда ма анами қадар пула гирифтам. 1 солда кор кардам. баъд ана и сол конференсияе ки шид ман рафта будам. ана иҷада уже старший национальный ҳозир мебинем ина. так, старший национальный 1,250,000 и бо дуюм соли кори ман ҳамиқа пула гирифтам. ине ҳозир ҳамаша нишон метиҳем. дар дуюм соло ман 4 звани маҳкам кардам. 1,250,000 международный директор 1,5 миллион. ина ё шишаҳанд 1,5 миллион. ёра инами рафтагим да монда будам ку видеома. старший международный 1,750,000 ғайр аз ойликҳо. баъди и званяи партнёриро маҳкам кардам. 5,5 миллион гирифтам. ҳамаи пулоро ман дар муҳлати 1 сол гирифтам. баъд ҳозир старший партнёри ойлик бонуси старший партнёри хато накунам агар ё 8 миллиона ё 8,5 миллиона. рости гап даш ман нигоҳам накардам ша. ғайр ай ӯ нигоҳ кунанд ман ин қадар раҳматнома ҳамаи званиёе ки ман маҳкам кардам ҳамаина ё бигем ки раҳматнома аз тарафи компания. ман то синфи нӯҳимима хондагиам. як рӯз дар ҳамин инстаграм видео мепартом, як занак ҳар гап менависа, видео мепартом, ҳар гап менависа. ба гуфтумш ки апаҷон охи худаш сайт дора, 125 подписчик дора. сурати кӯдакоша мондагӣ, сурати духтарша мондагӣ, мӯи сарои духтаршам хе даққай ҳам хе маълумае ки охи ва пиша шона кардагӣ нестай ҳамун кӯдак. ҳамун рӯз ва пиша шона кардагӣ нестай. ба гуфтум ки апаҷон чема ё ки ма да гапи бад менависӣ? сайти духтарта шона ку охи ба оилаи худат машғул шав охи. чӣ дар кора ҳамин гапи бад қатӣ ту вақта мегузаронӣ? ҳамин хе навистимаш навистай ки охи мара хандам мегира ки дар саводи ту урусиро соз намедонӣ, и қадар пул кор кардаи дар илмат сарф намекунӣ. ма гуфтум ки аку ма то синфи нӯҳиро хондам, ба ҳамиқа ки и қадар пул кор кардам, агар ма илма сарф кунам дига ҳамаи пулоро ма кор мекунам. ма дар ҳамиқаш дастаточна ҳай. бовар ки як рӯзи хандаовар буд барои ман. ана хеле занҳорам ҳастед то он рӯзе ки шумо бахилӣ мекунен
занҳое ки бахилӣ мекунен, шумо пешравӣ намекунен дар зиндагитон. ҳавас бихӯрен, ҳаракат кунен, мақсад бигузорен. роҳи кор осон ай, ройгон, бепул. дар командаи ман зиёда аз 100 директора, 1 миллион занак дар командаи ман кор мекунанд. ҳамашон даволни, хурсанд. иншоаллоҳи раҳмон 22 ноябр дар Тоҷикистон конференсияи калони компания баргузор мешавад. иншоаллоҳ ман мерам, билет гирифтагиём, бо видео мекунам, бо ҳамаи шумо мебинен. директорҳои нав ма табрик мекунанд, директорҳое ки нав директор шуданд дар моҳи инами каталоги гузашта. 5 та директори нав бромад ами командаи ман. ҳамаи иёра дар Тоҷикистон муборакбодӣ мекунам. И бигем ки чизои ма беҳад бисёранд. грамотаҳои ина ҳамаи и благодарности ай генеральный директори Фаберлик Константин Бармашев. И ҳар як бигем ки вай ма диплом награждается участник программы «Быстрый старт» Саида Раҷабова. беҳад бисёранд. иншоаллоҳ дар хонаҳои навум ният кардагим ки як стенкаи фасон мегирам. ана баъд дар стенкаи фасоном иёра мемонам. ина иш благодарности ай компанияи Фаберлик. ина иш благодарности ям ай компанияи Фаберлик. И ай руководствои Тоҷикистон Наҷмиддинова Мавлуда. благодарности. Так. Инаш топ 100 да ма якм ҷо будам дар компанияи Фаберлик. компанияи Фаберлик вақте ки юбилей мешавад, журналша нав мекунад. инаи 25 солаги юбилей дошт компанияи Фаберлик. аз ма шумо дар нишон метисем ки ай ҳами активни ма таъриф намекунам, он чизе ки ҳаст ҳавая мегӯм. ай ҳами қадар одамое ки дар компанияи Фаберлик кор мекунанд, дар топ 100 ма якм ҷо гирифтам. аз ма шумо дар нишон метисем ина якм ҷо дидем. не якм ҷо да маем якм ҷо гирифтам. ба мара дар журнал бироварда буданд. ина и бо то юбилей нашавад, журнали компания иваз намешавад. шумо дар нишон метисем хидма ай журнал. як гала суратам гирифтагием ба и. так ина ма дар журнал буромадагием. полностью историяи ма чӣ хел пешравӣ кардагием, ай чӣ сар кардагием, ҳамаш дар инами журнал ҳастай. тамошо бинам. ина дар пеши хюрем мара бировардагиям. ина полностью дар поёниш история ма и журнали компанияи Фаберлика. ирами одамои бигем ки чӣ қадar результатое ки насб кардагиям, ҳаваёра дар ами журнал бировардагиям. так бо чӣ ма шумо дар нишон мекунем. дипломон беҳад бисёранд. ина награждается победитель рейтинг бо топ да 5. да 100шам якм ҷо будам, да 5шам якм ҷо будам. по объёмной личной группы ҳами объёмни командаи ма калон буд, барои ҳамиқа иҷадан ма якм ҷора гирифтам. так инаиш диплом ай генеральный директори компанияи Фаберлик Константин Бармашев и диплом. так чекомам беҳад бисёранд. инаишам диплом победитель. ина тамошо бинам. ҳама инамиё ҳазорон бор шукр, беҳисоб шукр. худо ба ҳазорон бор шукр. ҳамаи инамиёро ман ай компанияи Фаберлик гирифтагиём. сола вае ки инаҳа чишидагӣ буд, бежик додагӣ буданд ма да гарданам да конференсия исолашам гирифтагиём ҳамиҷадай. национальный директор будам усол партнёр. ана михая тамошобинони азиз, и ай школа развития ҳаё Уральский регион.
ин аз школа развития рафтагӣ будем, аз тарафи компания серӯза рафтагӣ будем ку бепул. ана мехоҳед тамошобинони азиз, барои ҳамиқа фикр накунед. Бисёри занҳои мо вақте ки камтар ҳаққу ҳуқуқшона поймол мекунанд, камтар ноҳурматишон мекунанд, зиндагиёшон ё ки вайрон мешавад, сразу хучуна айдаст метиҳанд. Действительно и осон нест зиндагиро просто ҷудо шудан, и қадар сол зиндагӣ кардан, тим боли бо фарзандон. ҳар вақти фарзандонро мебинӣ зиндагӣ да ёдат мезана, одам конкретно мешкана. барои ҳамиқа шикастан дар кор нест, фақат такя ба Аллоҳи меҳрубон кардан дар кор, и ҳаракат кардан дар кор. Ягона бизнесе ки имрӯз барои тамоми занҳои мусалмон буромад, анамин компанияи Фаберлик дар хона нишаста, тариқи телефон, ай хона берун набуромада пул кор кардан. И як ҳадияе. Ман ҳамин фикр мекунам ки ай тарафи Аллоҳ буд ки мо дар назди фарзандонмон нишаста, намозомона дар вақташ хонда, корубормона дар вақташ карда, тариқи телефон кор мекунем. Не обязательно шумо ранги махтуна нишонтия. И блогерия, видеое ки ман мекунам, и блогерия. Да командаи ман ғайри ман ҳеч ка блогер нест. бовар кунен, ҳама ҳамин тариқи телефон кор мекунанд. ҳаст беҳад камай, беҳад ва юрам кам видео мекунанд. лекин боқимондаи духтаро ҳамаш инами тариқи интернет хутуна нишон надода, гап назада, роҳи бизнеса ман барои шуморо меомӯзонам. ҳеҷ маҳал шумо вақте ки киртатуна духтанӣ мешен, пеши дузандае ки нав ёд гирифтагия намерен, правилна, пеши ҳамун шахсе мерен ки действительно да ҳамин кор муваффақ шудагия. барои ҳамиқа вақте ки шумо пеши ма омаден, нагӯед вай фалони ихе гуфт, фалони мега кор кардам нашид. ҳо ҳастанд шахсоне ки регистратсия мешаванд, як бор барои худшон заказ мекунанд, дигар кор намекунанд. байди як сол ки гузашт ба мегӯянд ки мо пул нагирифтем. барои просто шумо скидка кати харидорӣ кардан ҳеҷ кас шумо да пул наметиҳад. кор тариқи интернет ин тамоман дигара. охи командасозӣ кор кардан, ҳарз обучени гузарондан, маҳсулота истифода бурдан, тавсия додан ба команда, и як мавзӯи калони дигара. барои ҳамиқа саросима нашавен. шахсоне ки регистратсия шудагӣ нестен, саросима нашавен, ягон каси дига маслиҳат нагирен. ҳамун шахсе маслиҳат бигирен ки дар ҳақиқат да ҳамин кор муваффақ шудагия. барои ҳамиқа бо мегӯям занҳои азизи меҳрубони мо, шумо лоиқи беҳтаринҳое. худованд ҳаматона ҳама тарафа муваффақ бигардона. бинависен дар ватсапи ма, бо тариқи осон роҳи кора барои шуморо мефаҳмонам. сразу заказ кардан дар кор нест, сразу одам ёфтан дар кор нест, сразу пул расход кардан дар кор нест, ягон кор кардан дар кор нест. аввал сами главни кора омӯхтан. ман шумо дар роҳи бизнеса нишон метиҳам, кора ки кайке ки омӯхтен, баъд хулосаи худтона мебурорен ки дальше чӣ кор кардан дар кор. биёен ҳамроҳ дар командаи ман проект цел и успех, мақсади худро туғри гузоштану ба мақсади худ чӣ гуна расидан меомӯзонам. хайр тамошобинони азиз, то навори оянда аз Новосибирск мешавад. худованд нигаҳбонатон.